илҳом ёқубов ки худ зодаи ноҳияи Ашт аст ва дар шаҳри хуҷанд ба воя расидааст. ӯ худашро ба як маблағи ночиз ба дасти ҳамон наҳзатиёне ки мехостанд Тоҷикистонро ба як давлати ҷангзада табдил диҳанд ва мехостанд ҳадафҳои нопоки худро дар ин кишвар амалӣ кунанд, ба дасти онҳо фурӯхта шуд. Ба ноҳия сафар мекунем ва сухане дар бораи чунин шахсиятҳо меравад ва вақте ки сухан дар бораи илҳом ёқубов меравад, аллакай дар ноҳия ҳам касе ӯро дигар ҳамчун як шахсият намешиносад. Ӯро ҳамагон ба ӯ лаънат мегӯянд ки аллакай худашро фурӯхтааст, як шахси хоину хиёнаткори ватан аст. Илҳом ёқубов имрӯз худашро гуфтем ба як маблағи ночиз фурӯхт. Ӯ имрӯз як лухтак дар дасти хоҷагони хориҷӣ шудааст, чунки дар вақташ ба ӯ маблағи лозимаро онҳо доданд аллакай ва имрӯз ҳар як амале, ҳар як коре ки мехоҳанд бо воситаи илҳом ёқубов онҳо иҷро мекунанд, чунки аллакай дигар ӯ назди онҳо забонкӯтоҳ аст, аллакай онҳо чандин сирри ӯро медонанд ва аз он метарсад ки ӯ имрӯз ҳамон корҳои пасте ки ӯ кардааст ошкор нашавад. Илҳом ёқубов имрӯз дар шабакаи иҷтимоии фейсбук бошад ҳар гуна матлабҳоро ба таб мерасонад ки гуфтаҳои ӯ ягон ҳақиқат надоранд ва танҳо барои пасту фасод даъват мекунанд ва имрӯз ҷавонон дигар ба гуфтаи ӯ боварие надоранд ва аллакай чеҳраи аслии ӯро ҳамагон мешиносад ва хулас илҳом ёқубов як шахсияте имрӯз миёни ҷавонон шинохта шудааст ки як шахсияти фурӯхташуда, як шахсияти паст, як шахсияти бесавод ки танҳо дар хориҷа имрӯз ҳамчун роҳбари ассотсиатсия мехоҳад маблағи ҳамон муҳоҷирони бечора ки бо 100 000 меҳнату азоб ҷамъ мекунанд, онҳоро ҷамъ мекунад ва ба ким кадом роҳи пасту ғалат сарф мекунад.